29 март президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Кансои ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба раванди истеҳсолот дар корхонаи қуттиҳои картонӣ оғоз бахшиданд. Иншоот марҳилаи дуюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди қуттии тоҷик буда бо ҳадафи татбиқи саноати кунонӣ бо суръати кишвар аз ҷониби гурӯҳи соҳибкорон бунёд шудааст. Марҳилаи нави корхона иқтидори истеҳсолӣ, номгӯи маҳсулот ва ҷойҳои нави кориро афзун намуд. тавонои илоҳавӣ дар корхонаи қаблӣ коркарди 5 тонна маҳсулот ва истеҳсоли 8000 қутиро дар як шабонарӯз ташкил медиҳад. хатҳои нави технологӣ дар марҳилаи дуюм бо коркарди 10 тонна маҳсулот истеҳсолотро ба зиёда аз 20 000 дона баробар намуд. нишондоди лоиҳавӣ дар ҳарду марҳилаи корхона ба коркарди 15 тонна маҳсулот ва истеҳсоли наздик ба 30 000 қутии картонӣ баробар гардид. шумораи кормандон аз 80 каси қаблӣ ба 130 кас расонида шуд. ман Шоҳзода Дурдона сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мебошам ва мо имрӯз рӯзи фаромӯшнашаванда мебошад. барои он ки пешвои муаззими миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмонро аз наздик дидам. шодам ки бо чунин кори таъин ва маоши саривақт таъин гаштам. миннатдории худро ба пешвои муаззими миллат баён менамоям. маҳсулот дар шаклу ҳаҷми гуногун дар асоси фармоиши мизоҷон бо пешниҳоди дилхоҳ дизайн ва ҷавобгӯи талабот истеҳсол мешавад. ҳафтод дарсади ашёи хом дохилӣ буда воридот 30% ташкил медиҳад. корхонаи қуттии тоҷик ҳоло бо зиёда аз 20 ширкати ватанӣ шартномаи корӣ бастааст ва талабот ба ин навъи маҳсулот дар ҳоли афзоиш қарор дорад. гузариш аз 8 марҳилаи коркард ба мутобиқати маҳсулот ба стандартҳои дохилу хориҷ мусоидат мекунад. бисёр хурсанд ҳастем ки корхонаи мо бо иштироки бузургтарин шахсият пешвои маҳбуби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шода шуд ва ба фаъолият оғоз кард. дар бунёди ин корхона аслан саҳми бузургро пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доранд. чунки мо соҳибкорон танҳо бо ҳидоятҳои президенти мамлакат метавонем ҳадафҳои худро амалӣ намоем. барои босифат истеҳсол намудани маҳсулот ва хизмати содиқона ба миллату давлат мо ҳамеша кӯшиш менамоем. зимни шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раванди истеҳсолот иттилоъ дода шуд ки корхона пас аз қонеъ намудани талаботи бозори дохилӣ маҳсулотро ба хориҷи кишвар ҳам содирот менамояд. ин нишондод дар заминаи фаъолияти марҳилаҳои 1 ва 2 корхонаи коғази тоҷик афзоиш ёфта ба мубодилаи молу маҳсулот низ такони нав бахшид. дар соли 2025 корхона ба маблағи беш аз 2 миллиону 200 ҳазор сомонӣ ба хориҷи кишвар маҳсулот содир намудааст. ин нишондод дар заминаи фаъолияти марҳилаҳои 1 ва 2 корхонаи коғази тоҷик афзоиш ёфта ба мубодилаи молу маҳсулот низ такони нав бахшид. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон татбиқи чунин ҳадафҳоро дар устувор нигоҳ доштани иқтисоди миллӣ ва рушди дигар бахшҳои давлатдорӣ муассир арзёбӣ намуда масъулонро ба афзун сохтани ҳаҷми истеҳсолот муваззаф карданд.